Ассалому алайкум дӯстони азиз. Ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, настроениятон созай. Имрӯз бардуро ҳаракат кардем, барои шуморо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Бисёри бардуро мошинои хучонароӣ карданд, гуфтанд ки реклама кунем. Бардуро мо имрӯз бекортар шудем, ози нархҳои ҳамвора гап мезанем. Бовар кунед, нархҳои арзон айда. Ҳамин видеоро то охириша тамошо кунед. Боварӣ дорам ки ягон мошин мехарем барое ки нархҳои арзон ин мошино бардуро. Хам хеле мошинои арзон роҳӣ кардаган дар WhatsApp мо. Гуфтанд ки реклама кунем, оз мо рекламашон мекунем, тамошо кунем. Ва касеро мефурад ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария канали Диеми хидмат закрепит кардагием, бидурои ину каналам дастгирӣ кунед. Ва агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, инами рақамҳода дар WhatsAppаш бинависен. Рафтем. дӯстони азиз, ин ака навора сар кардем. Як ҷода ёнбош кунед, видеои моро бо диққат то охирша тамошо кунед. дӯстони азизи мошини десен Daewoo Nexia соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузоваш седан, рангаш сафед, ҳабё мотораш 1.6 литр, коробка механика. соҳиби мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, задагӣ надорад. 4 чашкаш ҳамаш созаи варитам надорад, мотор хадавоиш ҳамаш 100%, салонаш тоза. ин мошини десен бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 11000 сомонӣ мега, бо арзона мекуна. Чӣ хел нархи арзон да бародаро, 11000 сомон. Ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. Мегзарем ба як техникаи арзон, техникаи хубайне ки бардуро мисол барои кори қишлоқ, кори хоҷагӣ беҳад трактори фасонай, нархшам арзонай. хушу гӯш кунем бардуро. Трактори фурӯшӣ 28 қати комбайнаш фурӯхта мешидай, айҷош завадид мешава. балонош навай, аккумуляторшам навай. статрошам бардуро нав кардагӣ бидиян. расходаш экономичнияй. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Чорбоғ. соҳиби гуфтагие ки срочни пулум дар корай, барои ҳамин мефурӯшемша. нархша бардуро ва хоҳарои азиз 30000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунед. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. дар видеои пештара яда бародар нависта буд ки опелои арзон парто. бардуро ина Opel Astra F соли баромадаш 1990 бардуро хечибек, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, рангша сини гуфтагия ранги кабуча бардуро, абё мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам состоянияш хубай, ҳуҷҷат дора, ҳамаш созай, нахадуай. касе харидор боша занг бизана, срочни пулум дар корай. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархша бардуро 13000 сомонӣ мега, арзона мекуна. ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. бо як бор дига да ёдтон биёрам ки касеро мефурад видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар комментария канали Диеми хидмат закрепит кардагиам. дар ӯ канал бардуро хонаҳои арзон мешава, бидурои ину каналам тамошо кунем, беҳтарина ю каналам. дӯстони азиз, эълона давом метем. Volkswagen Golf соли баромадаш 1994, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, кузовша хечибек гуфтагия, рангаш сини, яъне ки ранги кабуд, абё мотораш 1.4 литр, коробка механика. соҳиби мошин гуфтагия ки мошина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, алишам мешава. гуфтагӣ нест хай бардуро ба чӣ алиш мекунам ё ба чӣ хели мошин алиш мекунам, гуфтагӣ нестай. хай занг мезанед, мепурсенша. қарор дорад дар шаҳри Панҷакен, нархша бардуро 7000 сомонӣ мега, арзонам мешава. чӣ хеле гуфтам, алишам мешава. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед. бардуро эълона давом метем. чӣ мошине ки дар корай, комментарияда бинависен ва ҳамун дастгири моро ҳам фаромӯш накунед. ҳамун як дона лайки бепул агар имконият боша биҷиқен. Daewoo Espero бардуро соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, кузовша седан гуфтагия, рангаш серебриси чӣ хеле десен, абё мотораш 1.8 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошина ҳама ҷош 100%, мошин нахадуай гуфтагия, барои хидмат тайёрш кардагиам, срочни мефурӯшамша, Россия мерам, Россия рафтесам. خب بردار ماشین قرار دارد در شهر وحدت نرخش 13500 سومانی میگه ارزان میکده. نمرش هست زنگ بزنید.
دوستان عزیز اعلان دوام میتیم این ماشین دسامبر واز 2114 بسیاری بردارای غریب ما بسیار شاید تاجیکستان تماشا میکنن بردارای ما می‌نویسن که ماشین مالادیوژ نو کم یک تنیم تا بمونه بردارای نه یک ماشین مالادیوژ واز 2114 سالی برآمدش 2004 بردارو سالای نوتر شاید سوزشورش بنزین گاز کار میکنه کузов шахичи бегуфтаги ранги сиёҳ объем моториш 1.6 литр коробка механикай сои машин гуфтагие ки 4 та баллони нав дора аккумулятораш навай сентрозамок электропакет хаддавои губка ҳамаш кардагиай машин қарор дорад дар шаҳри душанбе нарша 14500 сомонӣ мега занг бизанед сони азиз эълона давом метем ана BMW M3 кадагия бардро соли баромадаш 1993 BMW M3 соли баромадаш 1993 бардро бо як борига такроротон кадам сӯзишвориш бензин газ кор мекуна кузоваш сиданаш хеле десен рангаш кабуд объем моториш 1.8 литр коробка механикай сои машин гуфтагия ки машинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад срочни фурӯхтан дар кораиша қарор дорад дар шаҳри кӯло бардоро нарша 13000 сомонӣ мега арзонам мекуна алишам мекуна номерои телефонаш ҳаст занг бизанед бардоро эълона давом метем агар имконият боша бардоаҷона ҳам ядона лайки бепала бишқен ҳами видеоро дар имоатон падилица кунед гапто надорам раҳмат барои дастгиритон бардори машини десем ваз 2106 соли баромадша 2000 сол гуфтагиай сӯзишвориш бензин газ кор мекуна кузоваш сидан рангш бардро жолти гуфтагиай объем моториш 1.6 литр коробка механикай сои машин гуфтагия ки машин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад касе харидор боша бо муомила мешава иншоллоҳ қарор дорад бардро машин дар шаҳри душанбе нархша 10000 сомонӣ мега арзонам мекуна чӣ хеле гуфтам номерои телефонаш ҳаст занг бизанед دوستان عزیز ماشین دسن واز 2115 соли баромадаш 2005 гуфтагиай сӯзишвориш бензин газ кор мекардай кузов сидан рангаш хеле десен ранги серебристи объем моториш 1.5 литр коробка механикай сои машин гуфтагиай ки срочни пулум дар корай машин дар ҳолати хуби техникӣ қарор доштай қарор дорад дар шаҳри кӯлоб нарша бардор ва хори азиз 5300 сомонӣ мега арзонам мекуна алишам номерои телефонаш ҳастай бардро неки нархиш арзонтар гуфтесай 5300 хай мисол дар дора надора занг мезанен мепрасен мисол мошини хубай 2115 номерои телефонаш ҳаст маълумоти бештара занг бизанен бардоаҷоно бардорои азиз эълона давом метем бо як бор дига даётон биёрам ки касеро мефара видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам дар комментария канали DM хидмат бардоро закрепит кардагим дороену каналам тамошо кунед касе даромадагӣ нест бардоро бидороен боварӣ дорам ки маҳфул мешава канали дигари хоб бардоро эълона давом метем дай вотикои соли баромадаш 1995 сӯзишвориш бензини холӣ кузов хетчбек объем моториш 1.2 литр бардоро объем моториш хай мисол камрасход бидай коробка механик сои машин гуфтагия ки пулум дар кор шудагия срочни мефурӯшемша қарор дорад дар шаҳри хуҷанд бардоро нархша 9500 сомонӣ мега арзонам мекадай алишам номерои телефонаш ҳаст номерои тоҷикистонай бардоро шумо метавонед ки маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед солаш 95 9500 сомонӣ дар видеои пештара нависта буданд ки ана Motorola скутерам хеле чизо бисёртар монем бардорои на скутер уткай объем кубаш 125 пробегаш 120 соли баромадаш 2016 сои гуфтагия ки ана скутер эскорт ҳама ҷош 100% рангаш ранги радноя бочкаш ҳастай лабавои заводскои худаш баллонои пешқафош навай ҳама ҷош кор мекуна 100% қарор дорад бардоро дар шаҳри хуҷанд нархша 6500 сомонӣ мега бо арзона мекадай номерои десям бардоро номерои тоҷикистонай харидор бошен занг бизанед دوستان عزیز اعلان دوام میتیم انا دیزلی موتوبلوک زوبر نویسته بردارو دیزلی موتوبلوک زوبر
соҳиби гуфтагӯяд ки мотоблоки ва дивнои дизелнияй 12 қувваи аспай дар комплектаи фреска дора, кулуқмайдакнакам бардуру доштай ва сидени барои шиштан дора. Плугаш алоҳида фурӯхта мешавад. Тагиай қарор дорад дар шаҳри Исор нарша бардуру ва хоҳарои азиз 18500 сомонӣ мега арзона мекунад. бардуро агар шумо маълумоти бештара гирифтан хоҳед метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. мавқа маълумот надорам дар техника рости гап. номерош ҳаст, маълумоти бештара занг бизанед. бардуро эълона давом метем. ин мошини десем бардуро грузовой газел будай, соли баромадаш 2005 сол. соҳиби гуфтагӯяд ки бортавой газ бензин кор мекунад, состояниш зурай, грузовой и самосвалтай бардуро. хай номерои телефонаш ҳаст, занг мезанед, мепурсед чӣ хеле ҳаст, чӣ хеле нест. гуфтагӯяд ки срочни мефурӯшемша, яъне ки бардуро фавран сумаш дар кор будай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 23000 сомонӣ мега арзонам мекадай. 23000 сомон нархи созайне ки. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара бардуро занг бизанед. бардуро додаро апо хоҳаро, ин буд навори мошинҳои фурӯшии имрӯза. касе ки то охири видеора қатима тамошо кард, дар комментари рақами яга бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима чахчах карда тамошо карден. ва бардуро агар видеои имрӯза шумода маъқул шуда боша, ҳамун як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен ва дар комментари бардуро бинависен ки чӣ хеле мошинҳо шумода дар корай, кадом мошинҳоро мисол нарша фаҳмиданиен. ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда пешкаши шумо бикунам. ва касе мемонем подписатсия кунем бардуро. бо як бор дига агар имконият боша мегӯям бардуро ҳамун як дона лайки бепала биҷиқен. ва як даёдум зад чи дига, касеро мефурад ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар комментария канали диеми хидмат закрепит кардагим бардуро. дар ӯ канал видеои хонаҳои арзон мепартом. бидуроен ӯ каналам тамошо кунед. 100% маъқул мешавада, боварӣ дорам ки созай ӯ каналам. бидуроен ҳамаша мефаҳмед. ягон гапи пасту баланд гуфта бошем, бахшиш мепурсем. хай